раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Имрӯз зангинавари мо дар бораи ҳам солнечный панел мешавад, ҳам чорҷии интернет. Бисёр бародарон гуфтанд, ки подробно бифармон чорҷии сигнала ва дар бораи солнечный панел гуфтанд, ки нархоша бигӯ. Ҳамин солнечный панел 550 ваттай 1000 сомон харидор кардем ва ҳозир трендро омада ва дигарашам камера мекунем. Чорҷи ин облучател дар сайти Азон харидорӣ кардем. Тақрибан 1200 то 2000 рубл места. Зависит ай диапазониш мекунад. И диапазон 1800 мегагерц. Ин тарелка босад где-то 190 сомонӣ харидор кардем аз бозор. И фақат чорҷи 1800 мегагерц кор мекунад. Вақте ки шумо усилитель сотовой сигнал харидорӣ мекунед, фақат брендша, яъне ки брендша харидорӣ кунед. Ҳозир даромада Vegatel, яъне ки сигнал 1800 мегагерц чорҷи LTE кор кардестай. Мощность сигнал плохой, качество сигнал нормальное. Вақте ки дар ҳар минтақа мақсад частота ҳар хела. Вақте ки шумо харидорӣ мекунед, аввал бифаҳмед, ки ҷои истиқомат мақсад чанд частота омадестай. Чорҷи 1800 баъд ҳастай 3G ҳастай, 2G ҳастай. Фақат частотаро бифаҳмед, баъд харидорӣ кунед. Вақте ки мехаред меоед, инҳо кор намекунад. Вақте ки намтари приложение қатъи приложениеро скачат мекунед, места приложениеро гирён мекунед ва частота ки кадом компания бошад, кадом частота қатъи кор кеста, амуро харидор кунед. Ва ҳозир худо хоста бошад дрон медроем ва мондагиша мефаҳмонем бародаро. Сигнал чорҷи фақат ела ами тори криша кор мекунад, дигар ҷода кор намекунад. Вообще-то сигналсиздай дрони хона медроид, тамоман мебарад. Сигнал вообще-то гум мешавад. Ами як дона ду дона еле дар ҳами криша ҳастай, тамом. Ин инвертор 1 киловатта, ин нархаш 1100 сомонӣ. Ин аккумулятор 1900 сомонӣ, 150 ампера. Ин шит бошад якумангиш ай свети давлатӣ. Вақте ки амита боло када мемонӣ, свети давлатӣ омад, худаш автоматически инвертор қабул мекунад света ва вақти свети давлатӣ мурд, худаш автоматически мекушад, худаш мепартояд. Ин дигар ягон омада кушта тар намекунӣ, худаш автоматически управлят мекунад. Бегашид якта панел қатъи нами хонаро погиза таъмин мекунад. Дуюмгиш сирх солнечный панелай. Погиза ҳардушам болоай. Якташ калониш ба хонаро таъмин мекунад свет қатъи. Медроем ҳозир. Инҷа падмаяк шкатур мешавад, баъд симпи ҳамаш отдельно қоидави мешавад. Дрони хона медроем. Ин Vegatel. Компанияи Vegatel TN 1800 Pro. Ин фақат чорҷӣ кор мекунад бародаро. Ин яду бародар нависта, ки ба связ халал мерасонад. Бародаро, инҳо сертификат доранд. Ягон халал намерасонад. Ва халал мерасонад,
онҳое ки китайска бесертификатанд, онҳо халал мерасонанд, инҳо бародара халал намерасонанд. ва ҳозир ютуб медроем. ана ютуб бародара, хай ютуб авторский права дора, бароям намемонемша. Фақат шумо коркуниша тамошо кунед. ана инаин коркунии ютубай. ва Play Market медроем, любой чиша ягон чира скачат мекунем. Play Market ро омадем. Яндекс браузер, ана минро установкаш мекунем. Фақат качествое ки ами скоростса барои фаҳмидан 109 мегабайт. Ана мехел скачат мекунам бародаро. Вақте ки дар ини хона медроид, тамоман неста связ абсолютно. Ана ҳозир отменитиш мекунем, ода дар кор нестаи. Ана ҳозир связа мекушем, шумо связа фақат тамошо кунем бародаро. ана связа куштем. ина связ, ина чорчи гум шуд, ҳозир ҳамаш мемра. Чорчи ана тамом сигнал нест. Дар ини хона абсолютно не 2G, не 3G, не 4G. Тамоман неста. ана ҳозир гирёниш мекунем, бо чӣ хел кор мекунад ба шумо мефаҳмонам. ана гирёниш кардем ва ҳозир сигнала қабул мекунад. ана сигнал биромад. ана ки медроем, боз ютуба мемонем бародаро. ина бародаро, ина бо ютуб. ина дар ини хона набоша абсолютно нестай. ин нархи бародаро ҳаста, инҳо ҳаста мақсад 900 мегагерц, 1800 барои простои гап задан ва 1800 мегагерц инҳо барои интернет бародаро. мақсад кадоме ки дар бораи пурратар маълумот гирифтан бихоҳад, дар комментария ё дар номерои дар описание мемонам, бинависен ва фаҳмонда мегзарем. боқӣ сарбаланду хонаобод бошем бародаро. Дар канали Қушқия ТВ подписатсия кунед. Видеоҳои навбатӣ мо дар бораи Wi-Fi роутер, усилитель сатовой сигнал мешавад. Худо хоста бошад, видеои навбатии мора иншоалло ки дар бораи Wi-Fi усилитель анамин чизҳо видео мекунем. хуб, саломат бошем бародаро.